салом духтаро, созер нағзен саломати хуба. Имрӯз ма шумода бо бархтои оригинал нишон метим. Я намуд бархтои фасон омадаи Зайнаби Невстайлда бовар кунен аҷоиб хушрӯвай ҳози ворид мегардем. Ҳамаша ман нишон метим. Бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза ряди магазинои шишагӣ мешава. Ина 116 магазин Зайнаб Невстайл духтаро. Нигоҳ кунен амбреои фасон то ҳол и моделои овардагие ки ягон ҷуда то ҳол нестай. Беҳад бархтои фасон куртои хушрӯ марамат хоҳишмандо ҳатман биёен. Касе ки омада наметавонад духтаро нависен хичон шумода доставка мекунанд. Нигоҳ кунен духтаро инамиҷа бархтои фасоне ки мебинен ҳамаш борои хушрӯваи рабинен эксклюзивни ва ё як куртои дубаяй аз 1300 сомон сар мешава то 1600 сомона. Иҷада двои кошам ҳастай, тройкашам ҳастай. Хулас ина бинен хушрӯгии ира бинен охе бархтош дар ҳақиқат ҳам амина Зайнаб Невстайла интихобуш зиёдай баъд оригиналан марҳамат. Ина биёен бохтон тамошо кунен, пӯшен бинен. Касе духтаракҳо омада наметавонанд нависен даррав хичон шумода доставка мекунанд. Ина این مگزین همه بلوگرای نامینه ویدیو کردگیان دخترک‌ها همه ستورا گفتی که پای همجا خریداری میکنن. اینا ما هم شما دا توصیه میتیم که برای خوشرو داشته در حقیقت هم بیاین. خیلی گفتم برختاشون از 1300 سومون سر میشوه تا 1600 سومونه. گلوی فسون گلوی نوینکه ایرا بینین خوشروانه اینو همه همینا باری نوید دخترها بینین چه فسون چاین нархои беҳтарин марҳамат чӣ модели дар курайтона нависен бо сурат мепартоянд интихоб кунен. қисми болода бинен бо арганзоям будай. Арганзоотон чанд сума? 900 ҳазор. Арганзоошон 900 сум 1000 сомон. Мана оригинал тоза Дубай кори дастӣ духтаро. Баъд обуфои Дубай доранд. Обуфошонам хушрӯвай ира бинен необычняй фасончай ягон ҷоравак туйравак ҳамаш. Нархошон ай чанд сум то чанд сум обуфора? аз 200 сомон сар мешавад туфлиёшон ва саночкошон то 500 сомона. Мана марамат хоҳишмандо биёен ё ки нависен даррав хичон шумода доставка кунанд. нигоҳ кунен аҷоиб хушрӯва ира бинен фасонакае аз 200 сомон то 500 сомона. марҳамат тоза Дубая якм сортай борошон. тамошобинони азиз марҳамат нигоҳ кунен анамин намуд болопӯшои фасони Дубая акция кардан 750 сомон 900 сомон буда на 750 сомони кардагиан ҳамиқа цветои хушрӯ дора. ина касе ки гирифтанияи бори оригинал ҳатман Зайнаб Невстайл биёен. ин нуқтаи савдо медонед аллакай 10 сол зиёд шидан шумо анамин куртои Дубая мефурӯшен. ира бинен духтаро чӣ хушрӯай выборшон беҳад бисёрай. нархошон ҳамаш дастрасай. иҷада свети сирхшам дора. расветка бисёр дора. инаи кабутуш кабути фасонай наворода наомадастай. леки ай пеш биёен пушаймон намешавен духтаро. бори оригинал гирифтанӣ бошен. ҳатман омада тамошо карда интихоб кунен. ира бинен малинови цветшам чӣ хушрӯвай. мана бори оригинал духтарако анами куртоҳора ина ҳози ма оригиналша нишон метам. чанд сумай чихелай кадом брендай 1200 сомонай бренди Халифа коллекшн тоза бори Дубай. ҳамаш Дубая лекин ами ваёшон фарқ мекуна брендошон. нигоҳ кунен материалаш аҷоибот хушрӯвай. духтуш фасонай 1200 сомонай. духтуш аҷоибот духтагай духтаро танада фасони бад места ҳози ина нишон метам биненда танада хушрӯи бад места марҳамат. бозори Корвон тарафи Пажарка 116 магазини Зайнаб Невстайлда ҳамаи цветош ҳастай. анами бренди Халифа коллекшн. и цветоша бинен бо иқа хушрӯвай аҷоибот. ина то ҳол агар гирифтагӣ набошен аями модело ҳатман аз анами бренд биёен харидорӣ кунен бинен аҷоиботае. мана марҳамат фасонаки хушрӯ ҳамаи цветош ҳаст. бо савзи закиям дора духтаро. савзшам мепирсен. нигоҳ кунен савзи закияшам хушрӯай танада фасонак сиёҳ савз фиолетови чӣ цвете дар курайтона нависен суратоша мепартоен интихоб кунен.
ва духтаро нигоҳ кунед ванклифтҳои оригинал дар Зайнаб коллекшн омадай. Ҳамқа хушрӯанд болопӯш. Фасони бад меистатанада. Нархаш 750 сомонай. Ина каседа дар корай ҳатман биёен бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза магазини Зайнаб коллекшн. Байни якму дуюм мешавад духтаро. Расчётотона бигирен. Ряди магазинҳои шишагӣ 116 магазин. Ира бинен чӣ хел цветои хушрӯ дора. Материалош ҳам ха блеск метиянай пеш. Бархаташ тозаи хушрӯвай. Ина нархаш 750 сомон. Рақамошон ҳаст. Касе ки доставка мехоҳанд нависен даррав доставкатон мекунанд. Ира бинен 6 фасонам қа мулоимакай материалош хушрӯвай ҳеччи намешава шута мепӯшен духтаро. Ина духтарако ванклифта киртошам ҳастай. Нигоҳ кунед киртошам хушрӯи бадан киртошам бархат аҷоиб фасонак. Нархшон 750 сомонай кирташам. Ина расветкош чанд цвет дора. Шумо бо нависен шона расветкоша мепартоянд суратоша интихоб кунед даррав доставкатон мекунанд. Фасониша бинен охи хушрӯвай бои гуфтигапо ози ванклифт модаш дагай чи киртош чи пояфзолош ва чи румолу дигар чизош. Марамат Зайнаб коллекшн шуморо интизорай духтаро. Анами кирторам қа хушрӯ харидорӣ кардестиян духтаро. Марҳамат ина Зайнаб коллекшндан ҳамаи цветош будаем қа хушрӯ. И цветоша бобинен. Нархаш 750 сомон тоза Дубай. Марамат хоҳишмандо метавонен дархост кунен даррав доставкатон бикунанд. Ина сиёҳша бинен. Ая сиёҳ чанд вай будая. Наида тарафош чандта ранг дора. Ина и розвишам аҷоиб хушрӯ. Цветош да гап нест духтаро. Марҳамат 750 сомонай. То 58 размер дора. То 60. Ина размеро ҳастай духтаро. Ина сиёҳи хеле холишам бадай диден ада тарафш сиёҳай. Ина бад сериш ҳастай. Хулас ҳамаш хушрӯ 750 сомон. Бозори Корвон тарафи Пажарка дуюм дарвоза. Байни дуюм якм дарвоза Зайнаб коллекшн. Ряди магазинҳои шишагӣ 116 магазин мешава. Иҷада интихоби кирта беҳад зиёдай духтаро. Ҳамаш бо ҳам қафасонан ҳамаш хушрӯанд. Пушаймон намешавен. Ҳатман омада бинен борошона махлутон мешава. Ана духтарако кирта аз бренди Амира Дубай. Духтаро касоне ки гирифтагиянд медонанд ки Амира Дубай чӣ хел киртои фасон меброра. Беҳад хушрӯвай нархошам нархҳои арзандае духтаро. Марамад ина каседа дар корай. Инами бархатҳои оригинали якм сорт. Нархаш 1100 сомона. Бренди Амира Дубайш. Дига бренд боша шояд ки арзон боша. Леки Амира Дубай брендаш худаш качестваш дига хелай ҳаматарафаяй. Нархшам камакак дигартарай. Амира Дубай 1100 сомон. Ана инаш 1500 сомонай бо арзон меша. Янамуд хушрӯвай духтаро. Ира бинен ҳамаш кори дастӣ. Ана ино бошад чанд цвет дора диден. Цветои хушрӯ дора. Бозори Корвон тарафи Пажарка. Байни якму дуюм дарвоза 116 магазин Зайнаб Невстайл даем духтаро. И бренд кати ино бисёр кор мекунанд. Бисёриё харидагиянд медонанд аллакай чанд сол шида кор мекунанд медонанд ки сифати и бренд беҳад хубай. Марамат гарантияш катияй бо арзон мешава. Нархҳое ки ози ма гуфтестам духтарако бо арзон мешава. Ина рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависен ҳамроҳи худшон ҳам суҳбат шавен. тамошобино инчунин магазини Зайнаб Невстайлда аксиё ҳастай. Марҳамат иҷа ози мо навору доштем новинкора нишон додем. Ана бад бинед аксия низ доранд. Аксиёшон аз 300 сомон то 500 сомон айкин ё ҳамаш 800-900 сомон буд. Ҳозир боша ҳамаи ино аксияш дагай аз 300 сомон то 500 сомон пешниҳод шудагай нархош. Марамад нависен шуна бо суратоша мепартоянд. Ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Нархҳои беҳтарин бо сифатошда гап нест духтаро. Ина марамат хоҳишмандо метавонен биёен бозори Корвон тарафи Пажарка. Байни якму дуюм дарвоза 116 магазини Зайнаб Невстайл.